Субҳ хайр, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Бинин чӣ хел барф задистай. Вай инҷа бинан абрӯи кӯҳода чӣ хел аҷоиб буд. Барф ҳам хел задистай ки ҳавои тоза, хушрӯ. Маълум нестайне ки майда майда барф задистай. ин субҳи саҳар ман кӯдакои гусел кардам ва корбори хона катёзи машғул омадам ози бинем ки мехе барфча задистай. Саҳар каси магазин рафта будам, мехе вай набуд, барфча набуд, гӯям ҳози ҳама хел задистай. Ана мехе бо ман имрӯз нақша доштам ки трезаҳои шум ина бинен чӣ хел трезаҳо. Хай ози корома шавам ҳамаша ҳатман як бор тоза карда мебурам ҳама ҷоя. Ана мехел ва дӯстони азиз, ҳамин аввали видеода гӯем саҳар хестам, камтар комментария хондам то вай субҳона тайёр шуда наша. Ва дӯстони азиз, дирӯз ман видеода ҳатто гуфтам ки ин ҳам хел видео шӯхӣ ҳастай, лекин бисёриҳо нафаҳмиданд ки вай шӯхӣ ҳастай. Ҳатто як хело наистанд ки чӣ хел шумо занатона апа мегӯед. Вай ҳатто дар ҳамун видео низ ман наиста будам ки масалан апаи арзанда апаи Нилуфар ва журналист Фаридун гуфта шӯхӣ карда наистагӣ будам ва дар ҳамон видео номи видео низ ман офташа наиста даруни қасда наистам ки шӯхӣ ин ҳамаш. Лекин афсӯс ки бисёриҳо нафаҳмиданд, ҳатто наистанд ки масалан шӯхиҳотона байни худтон накунед. Рости гап дар мавзӯъҳои ҷиддӣ низ гап зада мешад, лекин боз як гуфтам ки масалан видеоҳои шӯхиомез кунем ки то ки ягон навоварӣ шавад, ягон чизи нав шавад, ки одамода интересне шавад, каме ҳам бошад агар. Ана мехел дӯстони азиз, хай мо фаҳмидем, ҳаракат мекунем ки дигар хел видеоҳои шӯхиомез камтар кунему, балки видеоҳои ҷиддӣ кунем. Рӯз чӣ хеле ки гуфтам, як 40 дақиқа 6 темон ҳам хел суҳбат кардем, не ки суҳбатҳомо ба худ маъқул нашудак. Баъд ай ҳамин 40 минут ҳам қа видеоча кардему мондем. ҳам хел дӯстони азиз, ман равам ози корое кунам. ҳавои тоза аҷоибот. Дӯстони азиз, ана бинен чӣ хел барф задистай. Барф калон калон задистай. Маълум ҳастай ки барф аст. Ман гуфтам ку да вай чикалс ки якбора борон нею барф мезанад, ҳама хел шуд. Хе барф хушрӯ задистай, аҷоиб буд. Намеистад не ки барф заминда. ҳаминҷа шиштам дӯстони азиз, мегум салмона ворода бандам. Хичам хес ширин карда шиштай, кати ҳамин бозӣ карда шинам хиёлум ҳама кором мона, оли пилисос накардам. Дег да авқот ҳам хе андохтам тамом. А ин ҳам хе хулиганӣ карда хича ба маза карда шиштай. Ҳа Салмон? Офтиша бинам, ҷошакӯи моҷачаша бинан. Механдад, бо хулиганӣ мекунад, ағу бағ мекунад. Ва чӣ хел ина ман монам равам корома кунам? Ҳа Салмон? Гӯш кадистай. Салмон, гап занен канӣ? Ана. дӯстони азиз, бинен чӣ хел барф задиста. Бод ҳавои давом метем. Беҳад барф задистай, аҷоибот. Ҳаво хушрӯ барф задистай ки ҳавасат мебиёд. Беҳад мебинам. Ва дӯстони азиз,
трезер чунки тақар бисёр шудааст. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинем ман ҳама ҷои порядок кардам, пилисос кардам. Инҷа салмон намондааста, инҷа кардааста, либосоя унҷа оварда партам ки то ки таҳшон кунам. Ҳама ҷо пилисос кардагӣ. Сушилка инҷа дровардам, балкома уборка кардам. Дидем бо салмон пайдо дора. На полоша шудам, мана бинем тараи полош. Мана хел порядок шуда. Хай балкон порядок намешад ҳама вақт. Вай коробкое ки дар даруни вай буд, ҳамаша линчада гирифтам, зер кардам, гӯем ки порядок шавад, бисёртар шавад, баъд мефурӯшемша. Инои ҳамаша боло ба боло мондум ки то ки вай шаванд, порядок шавад. Чӣ хеле гуфтам, шавхарам биёд инҷа коробки пиёзое гирифта монанд ки бо сармо набарад шуна. Барф то ҳол чӣ хеле ки мебинед задааста, замин майда сафед шудааста. Равон ки салмон намондааста. Азиз, инҷа да ман сухари ҳамаи он ноное ки майда будан гӯем, нон амин шикастаги ноное нахӯрдаги меҳмон омада буд, як ала нони шикастаги будак ва кӯдако намехӯранд, умуман гӯем нон нахӯрдан. Ин дафъа самбусаам хеле чи бисёр кардем. Барои ми ҳамаша гирифтам, сухари кардам. Барои ки инҷа як дег ман хом шурбо кардаги ҳастам. Мумкин бисёриҳо гӯянд ки равған бисёр андохтем, бо не дӯстони азиз, ман равған наандохтам. Ман чӣ хеле ки гуфтам, чанд қашуд ки ҳамин шурбода вай мекунам, ҳамин об да гӯшта меандозаму вай мекунам, меҷӯшонам тамом. Баъд ҳамин зирбак ҳичи наандохтам. Як қошуқ томат, нахуту, лубию, картошкаву, сабзиву ҳам хеле чизоша. Ва инҷа ҳам хел компот хостам ки инҷа якта каср карда компот кардам. Компоти сабукак. Ман инҷа олучаҳое ки вай кардаги будам, ина ман ҳам хел ях кардаги якта ранги қанд барин хурдум, ҳам кардам, гӯя 5-6 тиша хурдум. Гуфтам гулҳом дар накунад, ях кардаги ҳастанд. Не ки ҳам хел ба маззаи хушхур шудаги ҳастанд ки дӯстони азиз. Ман ҳам хел ва ман чӣ кор кардам? Ман инҷа мо чӣ хеле ки нишон дода будам, руған гирифта будем, якта мана хелиша руғани семичка гирифта будем. Мана хеле ва якта дига бо инҷа чӣ дошта, код дошта, чӣ дошта, хай умуман гирем. Якта хеле руғани семичка гирифтем ва яктаи дига инҷада руғани пахта гирифтем. Инаша барои гӯшт гирифтем, то ки гӯшта сирх карданда. Вақте ки гӯшта сирх кардем, дар болош резем гуфта будем. Ва хай ман гуфтам ки руғани ширин кардаги мода дар кӯрай гуфтам. Хай яктаи хеле гирифтем, яктаи дига ина 100 сомонда, 100 чанд сомонда додак. Хона овардам, хай барои гӯшт истифода набурдем ша, ҳам хай ман гуфтам хай банкача дорам, банкачада мерезаму кам хӯрокода меандозам. Баъдам банкачада андохтам, як рӯз бинам ки як букадак. Гуфтам хай ин руғани пахта хай бу мекунад да, ҳам хеле гуфта. Дина низ, дина барои чӣ истифода бурдам ман? Дина барои вай марковкачада сабзигида андохтанда. Гуфтам хе таст понам шаю ба андозам ки ҳам хе дуд кар бу. Гуфтам ҳамин вай руған ширин кардаги бошад ё ки не бояд навистагӣ бошад гуфтам. Баъд дромадам хондам, бинам инҷа нависондаги аст ки доғ накарда шуда. Аммо гуфта будем ки доғ кардагиш дар кораи мода. Бинед дӯстони азиз, ин якумаш ки хатоги мо аст, беахмияти мо аст ки мо нахондем. Не ки мо гуфтем ки вай доғ кардагиш дар кораи. Ҳам хел доғ накардагиша. Не ки руғани доғ накарда нисбат ба доғ карда арзонтар ҳаст, айку намедонам барои чӣ. Ман ҳам хел фикр кардам ки руғани доғ накардаги камтар сиёҳтар мешавад, доғ кардаги хеле гӯям хел зардча мешавад ки, лекин не, доғ кардаги нест. Салмона бидан файро дорад. Мана барои ми ҳозир инаша мемонам, инаша ширин кардан дар кор. Нав кушодем шад, нав дидам шад дӯстони азиз, барои ҳамин хотир беҳад безеб. Дӯстони азиз, мана сухарикҳо тайёр шудан, аҷоибот ба мазза, компот низ тайёр шуд ва инҷа низ шурбо тайёр ҳаста. Лекин ҳеҷ не ки шавҳари ман биёянд. Намебинед дӯстони азиз, ҳамин авқота руғанаш чӣ қадар ин вай чӣ мегӯянд, ҳамин руғани ҳамин гӯшто худаша. Ман руған чӣ хеле гуфтам, абша андохтагӣ неста. ҳамин хел ҳама чи аппетит натофтеса саат душ деса дӯстони азиз. То ҳол шавҳари ман наомад, я ман гӯш нашудум.
ба фикрам то шавхарам мебиёнд ки ман сухарӣ катию компот шукамам сер мешад. онам хел дӯстони азиз бо бегони кӯдакон мебиёнд ман бовар дорам ки нағз мехӯранд сухарикояз ягон чида гирамшона сухарикоя инҷода як графин компот шуда камтар дигаш зиёдӣ кардак бо мехоҳам ки себое ки кӯдакон намехӯранд ҳавоё гирифта тоза карда майда карда андозам миқай дига об андозам шаю бо компот кардам манин зиёдӣ ва якати олуча кати дӯстони азиз ман ҷода мо сиёвуш кати шитем нилуфар ҷода то ҳол ужин кадестай ман ҷа ман 5 минут кати очам гап задам сиёвуш инҷиқӣ кадак амин легаҳое овардамша ки хаб кунад планшета те қанд те гуфта мешинадам ми вақти гап занида аминое овардамша ки ту кишинад куку чӣ будай домик будай калон шудай нест салмон ҷуда хоб кани собирать кун домик собирать кун намешад нашки чоша попо чоша холи кани